дуруди худованд бар шумо бинандагони гиромӣ. Инак мо ҳузур дорем дар мағозаи бародар, яъне худту ба чашми худ дидесте ки чияй гачкорӣ, ороишоти хона, яъне сутумҳо дора, карнизҳо дора, ҳамаи чизҳои гачкорие ки дар хона барои зебогӣ, квартираҳо, коттеҷҳо, чизе ки боша ҳамаша дора. Ҳаминҷа рақамҳоша мемонем. Ҳозир барои шумо якта ба якта нишон медиҳем ки чӣ чизҳоро дорад, чӣ намуд чизҳо, чӣ маҳсулотҳоро дорад, чӣ намуд қолабҳо дорад. Ҳозир барои шумо пешкаш мекунам бинандагони гиромӣ. Ина бародаро, ин ситмай. Ин ситмҳоай. Дар ҳамин даруни хона ситмҳо мекунем. Ина диде? Чӣ намудаи ситмҳо ина? Я ситм мегӯям. Ини бародар дар деволо истифода мешавад, деволои рост. Ина диде чӣ қолаби базебай. Ина. Ини лепкаҳоанд, лепка мегӯям ёра. Чанд намуд лепка дар инҷа. Ина. Диде лепкаҳоро. Ина бародар, ин шона ном дорад. Иша шона мегӯям. Ина ё карнизанд. диде ҳамаи намуди қолабош дорад. Чӣ хеле қолабе ки маъқул тунай, ҳамон хеле заказ кунед, тайёртон мекунад. Ина. ини уголокҳоанд. дар кунҷои хона истифода мебарӣ. Ина. Ина диде ё заказ шидагиянд ина. Ина барои булвакҳои тиреза. Диде? Чӣ хеле базеби хушрӯ кардагиянд. Нигоҳ кунед. Ина гулҳои ороишӣ. дар ҳамин деволо истифода мебаранд. Ҳамаи ҳамира гачкорӣ. Гачкорӣ дастҳои тоҷикӣ. гачкориҳои беҳад базеб. ина бародаро, ия декоративни кирпич мегӯянд. Бисёр намуд ҳамин қолабҳоша дорад. мақсад худтон медонед ки дар ки ҷо истифода мешавад, ё дар ҳамин ҷои стумо бисёр истифода мебаранд ира. Ина пуштои тирезаҳо, кароч дар ин ҷо истифода мебаранд. бисёр намуд қолабоша дорад. беҳад қолабҳои хушрӯи рости ҳамин фасони бақувват буданд ҳамин чизош. чанд намуд дорад. хайне мо барои шумо ҳамин ду намудша пешкаш кардастем. бисёр намуд қолабҳои зур доштааст. ина бародаро, ёша лепка мегӯянд. девол чоркунҷа мекунанд ку ба дар байнаш ҳар чизо мемонад, ягон картинка партинка. ини барои ҳамин чизоаст. лепкаош ина. ана бародаро, чизе ки барои шумо пешкаш кардем, ҳамаи ҳамин чизо дар ҳаминҷа муҳайё дар ҳамин мағозаи бародар. инҷа рақамҳоша мемонем. бо корҳои кардагиша ки дар гиҷои мақсад истифода бурдагия ҳамёра. ин миҷа надиде, якта ба якта ҳама ҳақша мемонем. ина тамошо кунед чӣ хел мақсад меҳнат мекунад. беҳад хичам устогӣ, кораи устогӣ мекунад. ҳамин рақамҳоша ҳаминҷа мемонем. кадимеда ки дар кор боша, марҳамат занг бизанед. беҳад устои хуби гаранти қатъия. зиндаву сарбаланд бошед.